як зодаи Тоҷикистон ва 5 зодаи Узбекистон аз колоннаи 2 вилояти Лепески Русия 65 метр туннел кофта гурехтаанд. дар ин бора каналҳои русӣ хабари боздошти онҳоро медиҳанд. аксари ҷинояткорон барои таҷовуз ва маводи мухаддир зиндон шуданд. мегӯянд Даврон Ҷабборов 28 сол дошта зодаи шаҳри Бохтари Тоҷикистон аст ва соли 2023 зиндон шуда буд ва бояд 2027 озод мешуд. аксари онҳоро аллакай мақомот дастгир карданд. то таҳияи хабар аз мақомоти Тоҷикистон иттилои дастрас нест.